Панҷ яке аз дарёҳои калонтарин дар Тоҷикистон буда миёни Тоҷикистону Афғонистон равон аст ва резишгоҳи он Омударё мебошад. Аз рӯи маълумоти сомонаи Википедия дарозии ин руд 921 километр, паҳноварии ҳавзаи обхезаш 114 000 километри мураббаъ аст. Аз дараи руди Панҷ шоҳроҳи Душанбе Хорух ва Кӯлоб қалъаи Хумб мегузарад. Руди Панҷро дар дарвозу Ванҷ Оби Панҷ ва дар рӯшону Шуғнон Панҷдарё меноманд. Хатсайри Хуҷанд Бадахшон, ки падару модарони сарбозонро аз вилояти Суғд ба маркази Бадахшон барои дидорбинии фарзандонашон мебурд, маҳз аз соҳили ҳамин дарё гузашт кард. Субҳи рӯзи 18 июл пас аз тай кардани роҳҳои пурпечутоб, волидайни сарбозон ба қисмати ҷанубу ғарбии Помир, маркази маъмурии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон омаданд. Дар ин мавзеъ қисми низомии 01-123 ҷойгир аст. Падару модарон ба ин қисми низомӣ ворид шуданд. тавре ба мо маълумот дода шуд, дар ин қисми низомӣ аз вилояти Суғд сарбозон зиёданд. Онҳо аз шароити хизмати сарбозон аз ҷумла хобгоҳ дидан намуданд. пас аз чанд лаҳза фарзандони онҳо аз қисми низомии 2848, ки масофаи он аз ин қисми низомӣ на он қадар дур будааст, оварда шуданд. падару модарон зуд ба назди фарзандонашон рафта ашки шодӣ мерехтанд. хурсандии онҳо ҳадду канор надошт. Фароғат Ёқубова, модари сарбоз Ёқубзода Юнус Муродӣ, аз ғамхории давлату ҳукумат нисбат ба сарбозон ва волидайни онҳо изҳори сипосмандӣ баён намуд. ӯ қайд намуд, ки имрӯз ду писари вай хизмати модарватанро адо мекунанд. писари хурдиам дар 16772 дар шаҳри Ваҳдат хизмат мекунад. Ман ду писарамро инҳо бо хоҳиши худ ба хизмати модарватан омадам. аз ман фақат дуо карда мешинам, ман хизмата тамом карда равам. мо дидем фарзандамо ҷудоям ҷойҳои нағз ба хизмат мекунад. мо хотирамо ҷамъ шуд. мо миннатдори худро ба пешвои миллат Имомалии Раҳмон ҷаноби олӣ изҳори миннатдоримои баён мекунем. ба раиси вилоят Абдураҳмон Қодирӣ, ба комиссарияти ҳарбии вилояти Суғд, ки ҳамин чорабиниро дида маблағгузорӣ карда, ҳамин бисёр падару модароне ки шароити худашон ба инҷа омадан надоранд, барои ки фарзандонашон дидорбинӣ биён гирон омаданд. мана мо дидим хотирамо ҷамъ раҳмат. хайр фарзандон мана хизмати модар ватан гузашанд, мо аз инҳо хотирамо ҷамъ, мо хурсанд. мо аз вилояти Суғд омадагӣ пеши фарзандонам, шароитоншон нағз, хурду хӯрокшон нағз, ҳама ҷо чизош таъмир, раҳмат ба президент ки ҳама шароиташон маъё кардагӣ. мо омадем ҳама ҷошон тинҷ. пас аз ашкишодӣ ҳолпурсии волидайн аз фарзандони сарбозашон оғоз шуд. суҳбатҳои рӯбарӯи сарбозон бо волидайнашон хеле самимона буд. аксари падару модарони сарбозон ба аъзоёни дигари оилаашон, ки дар вилояти Суғд буданд, занг зада аз дидорбинии фарзандонашон хабар медоданд. боиси қайд аст, ки дар қатори падару модарон ду нафар барои дидани хоҳарзода ва додарзодаи худ омада буданд. тавре сарбозон қайд намуданд, онҳо дар машқҳои низомӣ ба кӯҳҳои баланд баромада бо машқҳои тирпарронӣ машғул мешаванд ва онҳо дорои маҳорати хуби кӯҳнавардӣ ҳам ҳастанд. тамоми шароит муҳайё аст. дар вақти адои хизмати модарватан танҳо падару модар ва аҳли оилаамонро пазмон мешавем, мегуфтанд сарбозон. раҳмат ба комиссарияти вилояти Суғд ки ҳамин чорабиниро ташкил кард. мо дидори падару модарро дидем, хизматамо хуб, хурду хӯрокамо хуб. ҷавононро таклиф мекунем биёен хизмат кунед. ҳеҷ чизаш нест, ҳама шароиташ нағз. раҳмат ба пешвои миллат, ина ба наздики пешвои миллат, дидори пешвои миллат кардем. қадимон ҳам суҳбат шудем. ҳама хурду хӯрок, ҳама пӯшок, ҳама чизамон чорабини. раҳмат ба комиссарияти вилояти Суғд як боргар мегӯям ки дидори модара кардем. ҳазор раҳмат. беҳтарин қисмои ҳарбие ки айниҳо дар кишвари мо қарор доранд, мо хизмат карда истодем. бе ягон мушкилӣ, бе ягон камбудӣ, аз ҳама чӣ муҳайё ҳастем. мо сарбозони ин қисми ҳарбӣ аз афсарон ва сержантони худ бисёр чизои лозимие ки ба мо ба кор меояд дар муддати хизмат омӯхтем. умедворам бо сари баланд, бо нангу номус, бо як ифтихори баланд ба хона ба назди падару модарам баргардам.
нимаи дуюми рӯз дар ҳамин қисми ҳарбӣ 01123 ки сарбозон дар марзи тоҷикистону афғонистон хизмати модарватанро ба ҷо меоранд чорабинии идона ташкил карда шуд. Сарояндагони бадахшонӣ низ меҳмони чорабинӣ буданд. ҳофизон аз хонаи маданияти рақами 1 шаҳри Хуҷанд Олимҷон Комилов ва Фирдавс Холназаров ки гурӯҳи волидайнро дар сафар ҳамроҳӣ мекарданд сурудҳои хешро дар васфи модарватан ва чанд таронаҳои рақсиро сароиданд. Волидайн ва сарбозону афсарон аз баргузории ин чорабинӣ бо шукӯҳ хеле хушнуд буданд. ҳамин тавр волидайни сарбозон аз вилояти Суғд дар ин қисми низомӣ давоми як шабонарӯз ҳамроҳи фарзандони худ монданд. Полковник Маҳмадалӣ Ноибов, сардори шӯъбаи комиссариати ҳарбии вилояти Суғд ки гурӯҳи волидайнро аз замони ба сафар баромадан ҳамроҳӣ менамуд, гуфт ки имрӯз сарбозон аз ҳеҷ чиз танқисӣ намекашанд. Ҳадафи ташкили ин сафар ва дидорбинии волидайн бо фарзандонашон аз он иборат буд ки онҳо дар баробари вохӯрӣ аз шароити хизмати ҳарбии фарзандони худ бохабар бошанд ва ҳамаро бо чашми худ бинанд. он падару модаре ки омаданд, шинос шуданд, дидан карданд аз вазъи хизмати ҳарбӣ, ман боварӣ дорам ки оянда дигар фарзандонам бе ягон маъмуният ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунанд ва дар мобайни падару модаро ҳастанд онҳое ки дуюм фарзанду сеюм фарзандашон дар қисми ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карда истоданд. ин ҳам нишон медиҳад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дигар тинч шудааст, ором шудааст, дар таги осмони софу беғубор фарзандои мову шумо хизмат карда истодаанд. рӯзи 19 июл субҳи барвақт волидайни сарбозон аз ҳолу аҳволи фарзандонашон изҳори қаноатмандӣ намуда аксҳои хотиравӣ гирифтанд. Сипас онҳо аз қисми ҳарбии 01123 Хорух баромада бо рақсу таронахонӣ аз шаҳри Хорух баргаштанд. бегоҳии рӯзи 20 июл падарону модарони сарбозон ба хонаҳои худ омаданд. хотир расон мешавем ки волидайни сарбозон давоми 6 шабонарӯз дар минтақаҳои гуногуни зебоманзари Тоҷикистон аз ҷумла Бадахшон дидан ба амал оварданд. Муталиб Маҳмудов махсус барои барномаи иттилоотии Нигоҳи Диёр.